салом бинандагони азиз, чун ин намоиш барои онҳое пешбинӣ шудааст, ки аз маводу нашрияҳои гуногун огаҳӣ ёфтан мехоҳанд, дар шумораи навбатӣ шуморо аз навгониҳои тоза таҳияшуда ва рӯйчоп омадаи аввалин нашрияи бачаҳо ва наврасони Тоҷикистон Анбоз ошно месозем. дар саҳифаи аввал тасвири зебое ҷой дода шудааст ва навиштаҷоти баҳор дида мешавад. дӯстони азиз, тасвир муждадиҳанда аз баҳор мебошад ва пай бурдан мушкил нест, ки ин шумора бахшида шудааст ба омади фасли зебои сол баҳор. саҳифаи дуюм бахшида шудааст ба рӯзи модарон. Тоҳирҷон Салимов дар ин айём гӯшанишиниро ихтиёр накардааст ва матлаберо, ки айни замон дида истодаед, аз таърихи рӯзи модар унвон гирифтааст ва ба қалами номбурда тааллуқ дорад. хуб, инҷо як порчаашро мехонем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 8 мартро ҳамчун санади эҳтиром рӯзи модар эълон намуд. тадбири мазкур аз сӯи дигар бар он ишорат мекунад, ки дар низоми сиёсати давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон низ беҳтарин анъана ва суннатҳои фарҳанги қадимаи миллии мо мавриди татбиқ қарор гирифта, мақоми зан модар бар асоси ситоиши донишмандону соҳибназарон дар ҷойгоҳи хоса қарор гирифтааст. агар донистани таърихи пайдоиши рӯзи модар бароятон ҷолиб аст, пас ин шумораро дастрас намоед. дар саҳифаи навбатӣ, яъне сеюм, тараннуми модар ва наврӯзро адибон Муҳаммад Ғоиб ва Атомир Хоҷа ба риштаи назм кашидаанд, ки боварӣ дорем писанди дӯстдорони каломи баде хоҳанд гардид. як зодаи ман дар сафар, як зодаам дар аскарӣ, берун тӯи аз фаҳми мо модар ҷаҳони дигарӣ, тоҷи сари ҳар сарварӣ, тоҷи сари пайғамбарӣ. борон сари сабза шусту бусид, олам пури меҳри модарӣ кард. ҳаргиз дили абр тар нагардид, ҳарчанд чунин таротарӣ кард. наврӯз расиду маҳшар омад, эҳёи ҷаҳон ба соҳирӣ кард. саҳифаи дигар бо шеърҳои хонданибоб ва расмҳои ҷолибу рангоранг, ки беихтиёр диққати хурду калонро ҷалб менамояд, оро дода шудааст ва муаллифи ҳамаи ин сатрҳои хонаву пурмазмун ва шавқовар Ҷумагул Назар мебошад. бозии парастуҳо, меомӯзем алифбо, кулчаи ширмол, хоҳаракам ҳилола. чунин ном гирифтаанд шеърҳо. хуб, биёед якеашро қироат мекунем. хоҳаракам ҳилола, накун гирияву нола, биё ки бозӣ кунем, хоначасозӣ кунем. очаам мекунад кор, кораш ҷудо ҳам бисьёр, хӯроки шом мепазад, баҳри дадом мепазад. додоям ояд аз кор, бошад хӯрокаш тайёр, моро тамошо барад, боғи дилоро барад. биё биё ҳилола, гули хушрӯи лола, биё ки бозӣ кунем, дадома розӣ кунем. дар саҳифаи панҷуми нашрия ҳикояе бо номи Сифрак, ки муаллифаш Гулсара Авазова мебошад, ҷой дода шудааст. ба шумо оғозашро қисса мекунем. як замон одамон рақамҳоро фақат то 9 шумурда метавонистанд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ва 9. аммо ба ҷои 10 чунин мегуфтанд: 1, 1, 1, 1, боз 1, 1, 1, 1 ва боз 1, 1. рақами сифрро касе намедонист. ин чӣ рақам бошад? чизе надорад. сифр холист, мегуфтанд одамон. боз шеъраке ҳам бофта буданд: ин чӣ бошад мисли о, даҳонаш ҳамеша во. албатта ба Сифрак алам мекард, аммо чӣ гуфтану чӣ кор карданашро намедонист. танҳою ғамгин мегашт. баъдан Сифрак чӣ кор кард? ҳамин ки шумораро дастрас намудед, хоҳед фаҳмид. дар саҳифаи дигар мақолае доир ба фаъолияти Баҳористон ва нақшаҳои ояндаи он нашр шудааст, ки порчаи онро бароятон пешниҳод мекунем. мувофиқи нақшаи корӣ вобаста ба таҷлили ҷашни Наврӯз,
озмуни расомони Навраз дар байни кӯдакону наврасони аз 5 то 15 сола бо номи Наврӯзи Тоҷикистон роҳандозӣ гардид ки дар он беш аз 300 нафар иштирок намуданд. ҷанбасти озмун дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бо иштироки ғолибони озмун баргузор карда мешавад. вобаста ба анъанаҳо, таомҳо ва расму оинҳои Наврӯз, намоишҳои фарҳангиву фароғатӣ бо номи Суфраи Наврӯз дар ҳаҷми 1 соат таҳия гардид. ҳамзамон аз ноҳияи Данғараб ва шаҳри Кӯлоб барномаҳои калонҳаҷм омода гардиданд. намоишҳои ангубин дар меҳмонии Баҳористон бо иштироки шоирону нависандагон, санъаткорон ва фолклоршиносон низ таҳия гардид ки дар арафаи ҷашн пахш гардиданд. итминони комил дорем ки аз ин намоишҳо баҳравар гардидед ва заррае ҳам бошад фазои идонаи хешро фароғатолуда гардонидед. ҳамзамон дар ин мақола шумо метавонед дар бораи ҷобаҷогузории барномаҳо ва пахши аквариум ки хеле барои баланд бардоштани рӯҳияи кӯдакону наврасон таъсиргузор аст, ошноӣ пайдо намоед. ёдовар мешавем ки навори аквариум ҳамарӯза аз соати 6 то 7 субҳ тариқи эфири шабакаи Баҳористон пахш мегардад. дӯстони азиз, инҷо саҳифаи дигареро варақгардон мекунем. дар саҳифаи мазкур ки тозаҳои эҷод ном гирифтааст, ду шеъраке аз ҷониби хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 ноҳияи Рӯдакӣ Севинҷхон Солиева ва ҳикояи бо номи Ширбиринҷ аз ҷониби хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 ноҳияи Исмоили Сомонӣ рӯй чоп омадааст. ду расми зебо аз ҷониби Наврасон ва як шеъри дигар низ аз ҷониби Навқалам Санавбар бо номи Дар интизори Наврӯз ҷой дода шудааст. каме аз ин тоза эҷодро қироат мекунем. ба саҳро раҳсипорам, шоҳдухтари баҳорам, дар фикри зиёд шинаам, хобам бурдаст ки бинам. субҳи саҳар бо офтоб, хезам ман аз ҷои хоб, гӯям ваҳ, чӣ Наврӯз шуд? ана рӯзи Наврӯз шуд. бинандагони азиз, саҳифаҳои дигар низ матлабҳои ҷолибу хондани боб доранд. мутолиаи ин нашрия ба тафаккур ва инкишофи зеҳнӣ, инчунин болидагии табу фароғати шумо таъсири мусбат мерасонад. аз ин рӯ дастрас намудану хонданашро ба шумо тавсия медиҳем. то муаррифии нашрияҳои дигар хуш бимонед.